ҳамдорон азиз салом алайкум. 27 октябри соли 2024 қарор дорем дар хоҷагии деҳқони бузургон роҳбараш Бедилшоҳ дар назди мо истодагӣ аст ва маро даъват кард аз шаҳри Душанбе ки омада замин интихоб кунем барои шинондани нок, боғи ноки Дивижӣ, ноки Вилям, ноки дигар намудҳо нок ин заминдо ва мана ин себҳои Семеренка иваз намудани себҳои Семеренка барои ки себи Семеренка пул намешавад мегӯяд ва бинед ҳамҷуда рехтааст пусидагиашона. Ха мо маслиҳат додем инҷа мехоҳад ки шафтолу кунад ва нокҳо кунад. Шафтолуро мо байни себҳо шинонаду баъд оянда инҷам нокзор мекунад мегӯяд дилашу инҷода ҳозир аллакай нокзор мекунад ва лаблаби заминаш чормағзу писта мешинонад як тахминан 1,5-2,000 дона чормағз ва як 500 дона писта ҳозирашта. Одилшоҳ ҷураҷон заминат беҳтарин аст, об таъмин карда метавонӣ, дуруст? Заминат замини санги аст, сурхзамини санги аст. Сурхзамин аст. Барои писта боб аст. Ва мо ҳаракат мекунем ба шумо ин кӯмакҳоро расонем. ин хизматҳоро кунем, хизматрасонӣ кунем, ба шумо нокҳоро биёрем аз Туркия, шафтолуҳо биёрем, пистаю чормағзҳоро биёрем. Майлаш? Чӣ қадар ки шумо дархост мекунед, мо ба шумо таъмин мекунем. Акун бигӯед ки мобайни инҷа чӣ шинодагӣ буд? Пиёз дидам ман. Пиёз. Мобайни ҳамин дарахтҳо пиёз буд. Сурхпиёз? Бале. Пул шудми? Минус шидем. Минус шиди? Бале. Чӣ ба? Нашуд. Пиёз нашуд ё ки? Пиёз нашуд. Боронгарӣ ки бисёр шид, аз рӯи борон пиёз ҳам нархи пиёз ҳам арзон шид. Ҳамин сари замин 50 дирҳами, 1 сими фурӯхтем. Зарар шуд монда. Пиёз зарар шуд? Бале. Дига намекоред? Бас кардам пиёз коред. Не, бас накунед. Кореду кам коред. Кам коред ки бозор. Лекин ҳамин деҳқон пеш аз он ки як чӣ корад, бояд таҳлил кунад ки дар бозор чӣ пул мешавад. Кадом сабзавот ё мева пул мешавад, ҳамро бояд кардан дар кор. ҳама пиёз кунем, мана пиёз имсол борин ҳама минус мешавад, ҳама сарф талафот мешавад. ҳама тарбуз корем, бо талафот мешавад. Барои ҳавай ҳамин якта корхонаи ташкилоти ҷопонӣ ҳаст, номаш ҷайка, он кас барномаи шеп доранд, рӯ ба бозор мегӯянд. Рӯ ба бозор овардан дар кор. Шумо деҳқонҳо бояд бозорро омӯзед. Ҳар сола дафтару ручка дошта бошеду нависед ки имсол чанд пул шуд, оянда чанд пул мешавад гуфта ҳама хулосабарорӣ кардан дар кор, яъне анализ кардан дар кор, таҳлил кардан дар кор. Бедилшоҳ фаҳмидед? Таҳлил дар кор. Бе таҳлил ягон кор намешавад. Ҳамдиёрон азиз, мана мо хай ба Бедилшоҳ кӯмак мекунем, мебиёрем пиставу чормағзу ноку шафтолуҳояшро худо хоҳад то бастани ноку шафтолуҳояш дар қаваташ меистем, ноку шафтолуҳояш ки баст, баъд давом метем, мемонем, мерем. Яъне ки ҷавобашро метем, мо ҷавоби корамонро метем. Мана инҷа таклиф кард чӣ бошад кани бинем. Мана инҷа пиёз коридедми? Корида будам, ида бо буромадааст, начиндимаш. Майда. Бо худаш буромадааст? Бо худаш буромадааст ин пура. Боракалло. Ин қадар бисёр буромадагӣ аст ку? Мана пиёзи худрояшам буромадааст. Мана ин себҳояш. Ин себҳо маза накард мегӯяд. Самаренка. Самаренка худашам 1 сум 2 сум дига пул намешавад. Себҳои нав буромада кардан дар кор, мо барои шумо мебиёрем. Майлаш? шумо себ дархост кунед, мо барои шумо сортҳояш мебиёрем ки 10 сум мефурӯшед. Дар бозор гузаранда бошад. Анамуша мо баш. Тамом ба шумо себҳои бо бугинем, мо дар бозор гузарандаша мебиёрем. Раҳмат. Ҳамдиёрон азиз, мана ҳам хел ранги Бедилшоҳ ҳаракат кунед. Мо барои шумо хизматрасонӣ мекунем, ҳамаи дарахтҳои беҳтаринро мебиёрем. Боғ ташкил мекунед, то 3 сола мо боғи шуморо пайгирӣ мекунем. боғи шумо мева баст, баъд мо давом метем, мегузарем, меравем. Лекин чизе ки мо гуфтем ҳамро мекунед. Накардед, боғ намегиред. чизе ки мо кор кард кунед, гӯед чизе ки ҷуфт кунед, чи дору тиед, чи хел об тиед, ҳама хел мекунед. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурӯ бо боғ бошед, аз мо дархост кунед, мо хизмати шумо ба